тамошобинони азиз, агар шумо ба Telegram ҳар рӯз суҳбат мекунед ва мутмаинед, ки ҳеҷ кас паёмҳои шуморо намехонад, имрӯз барои шумо як омӯзиши зебоеро аз барномаи Telegram ёд медиҳам, то мутмаин бошед, ки ҳеҷ кас ба паёмҳои шумо дар Telegram дастрасӣ надорад. салом дӯстони азиз, хушомадед ба гурӯҳи мо. имрӯз мехоҳам як омӯзиши зебоеро аз Telegram барои шумо фаҳмонам. барои он ки мо донем, ки ягон кас, ягон дӯсти мо Telegram-и моро ба телефонаш пайваст накарда бошад, барои ин кор мо ба барномаи Telegram ворид мешавем. баъд аз воридшавӣ се хати аз тарафи боло ва аз тарафи чапро зер мекунем. баъд аз он ба настройка ворид мешавем. баъди ба настройка ворид шудан ба конфиденсиалност ворид мешавем. чӣ хеле дида истодаед тамошобинони азиз. баъд аз он ба активния сеанс ворид мешавем. дар ин ҷо шумо метавонед дӯстони азиз бубинед. дар ин ҷо нависта шудааст это устройство. тамошобинони азиз, агар дар ин ҷо модели телефоне ки айни ҳол шумо бо он ба телеграматон ворид шудаед, боз якчандтои дигар ё компютер нишон дод, шумо зуд онҳоро удалит кунед ва бояд дар ин ҷо танҳо моделе ки айни ҳол шумо бо он ворид шудаед ҳамон бошад халос. зиёдтиашро удалит кунед. барои удалит кардан дар рӯи он моделҳое ки дар он ҷо пайдо шудааст ба навбат якборӣ зер мекунед. дар он ҷо удалит пайдо мешавад ва удалит мекунед. бо ҳамин кор метавонед озодона суҳбататонро идома диҳед. боварӣ дорам бо омӯзиши имрӯза ба шумо каме ҳам бошад фаҳмонида тавонистам. то омӯзишҳои навбатӣ саломат бошед.